Assalomu alaykum ba kulli hamvatanoni aziz. Assalomu alaykum ba kulli паҳлӯчикони канали Хонатиҷӣ. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз 30 сентябр якчанд хонаҳои фурӯшии беҳтарина пешниҳоди шумо мекунем ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳаматон ядмаи лайка бизанед, кадом меҳмонӣ подписатсия кунед. дили хоҳ хонаро дар комментария бинависед. дар навори оянда ҳатман барои шумо пешкаш мекунем. фикри андешаатона дар комментария бинависед. мо аз рӯи комментария хона навор мекунем. ҳамата худованд нигаҳбон бошад. дар паноҳи аллоҳ бошед. зинда бошед. дастгирия фаромӯш накунед. адуши зинда бошед. хуб дӯстон, аз хонаи аввалини мо 3 комната 8 сотиқ замин аст. қарор дорад дар зарафшони шаҳри душанбе. 920,000 сомон физай. марҳамат номеро соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷо соҳиби хона қайд карда ки хона состояниеш хуб аст. ҳачиқа мебинед хона новостройка. об свет ҳамаш пастарянка. документош 100%. маршруткаи 26 28 8 25 назди хати мерава. точкаи хубе. мегам марҳамат кардем мошини хона хари конкретне. занг зад дигар маълумоти пураша хиди соҳиби хона бигед. дигар маълумоти мо дар нест. аз шумо хоҳиш мекунам ҳама касае бо дар канал подписатсия кунед. навори оянда навори хуб мешавад. дӯстон, аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 4 комната 3 сотиқ замин қарор дорад дар 9 километри ноҳияи Шоҳмансур. нақшаш 330,000 сомон мегап. марҳамат номеро соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷо соҳиби хона қайд карда ки хона состояниеш хуб аст. ремонтш миёна, на олиёли назди миёна ремонтш. начоти об свет ягонтиш проблем нест. документош 100%. точкаш мега точкаи хуб аст. лави раъдай. марҳамат кадоми хонахари конкретна занг зад дигар маълумоти пураша хиди соҳиби хона бигед. дигар маълумоти мо дарги нест. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 2 комната 7 сотиқ замин аст. хона деэтажаи хачиқа мебинед. масоҳати замин 7 сотиқ аст. 120,000 сомонеш мегап. бо марҳамат номеро соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷо соҳиби хона қайд карда хона ремонтш миёна аст. хона дар пеши дачаҳои телемон аст. дар пеши дачаҳои телемон будааст адресш. марҳамат кадоми хонахари конкретна бо занг зад дигар маълумоти пураша хиди соҳиби ҳамин хона бигӣ. дигар маълумоти мо дарги нест. мо дар ҳамин маълумоти дарги занг зад дигар маълумоти хиди соҳиби хона бигӣ. бародарҷони азиз, аз шумо ҳаматон хоҳишу тилоя мекунем. ҳама касая бо дар канал стоп мекунем. лайка мезанед. кадом меҳмонӣ подписатсия кунед. 70% шумо бе обуна шудан ам видео мо тамошо мекунед. аз шумо хоҳиш мекунем ҳама кас 100% видеомо обуна шудан тамошо кунем. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 3 комната 1 сотиқ замина қарор дорад дар южни шаҳри душанбе. нақша 270,000 сомон мега. марҳамат номеро соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷо соҳиби хона қайд карда ки кухни туалет ванния ҳамаш 100% ремонт качество карда. марҳамат кадоми хонахари конкретнаи занг зад дигар маълумоти пураша хиди соҳиби хона бигӣ. дигар маълумоти мо дарги нест. хона дар маҳаллаи шодиён абда. занг занед дигар маълумотро хиди соҳиби хона бигиред. дигар маълумоти мо дарги нест. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳама касе як бор дига дастгирӣ кунед. аз шумо фақат як дастгирӣ мо пешравӣ. ҳамин ҳар рӯза навораи беҳтарин пешкаши шумо мекунем. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 3 комната 2 сотиқ замина қарор дорад дар ноҳияи синои шаҳри душанбе. нархш 205,000 сомонш мега. марҳамат номеро соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷо соҳиби хона қайд карда ки хона се дар хона ремонт миёна. хона дар назди ҳаёти нав буда. марҳамат кадоми хонахари конкретна занг зад дигар маълумотро хиди соҳиби хона бигӣ. дигар маълумоти мо дарги нест. маълумот дарги. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳама касая бо дигар дастгирӣ кунед. ҳама каса подписатсия кунед бар канал. ҳамин ҳар рӯза видеои нав мебурад ки ба шумо ҳатман маъқул шуд. дили хонатон ҳатман дар комментария бинависед. дар навори оянда ҳатман барои шумо пешкаш мекунем. мо аз рӯи комментария хона навор мекунем. хуб дӯстон, аз мо навори имрӯзаро идома медиҳем. 2 комната
10 سوتیق زمین قرار دارد در گردش زبوشگاه 65 میکرایون. نقشه 340,000 سوم محرمان نوروز سویش در کرانسه. در صاحب خانه قرار کرده خانه در گردش زبوشگاه قرار دارد. نوعی فیردوسی کروبسگیده مساحت زمین قریب 10 سوتیقه. اوجتش 100% همش هسته. علیش میشه باید خانگاه در سکسیا یا لکسوس 2014-2015 سفید کمری قطعا واریانت علیشتان را پارتر بولوش کو سوم بتا خریدار انیق زنگ بزنه بیوده زنگ نزنه تگه مرامت برادر جون عزیز کدومی خونه خرای خونه علیش کنه اگم لکسوس کمری داشته واریانتی پارتر هم داره علیش هم میشه مرامت یا اگم خونه سکسی کمت هم باشه میشه علیش واریانت علیشتان زنگ بزنه دیگه معلومات را خیلی صاحب خونه بگیریم. خوب دوستان از نواری ما ادامه داره. خانه نوبتی ما 15 اتاج 3 کمناته 88 کوادرات مساحت زمینش قرار دارد در نوع فیردوسی شهر دوشنبه نقش 480,000 سوم است. محرم نوروز سویش در روی کرانس در جای صاحبی خانه خواهی کرده که خانه در نزدیک سیرک 3 خانگاه 15 اتاج دومی 17 اتاجه هم دوم 17 اتاجه خانه در 15 اتاجه دل لیفت داره میگه خونه خیلی سستنش خوبه میگه ریموتش کشش سکتاگی ریموتش اروی میلیون میگه خیلی دیدش سستن دوما چخیله سستن خونه چخیله مرحمت کردیم خونه خیلی کنکریت نه زنگ بزنه با قطعی سودا میکنم با موبیلان داره میگه 480,000 تومان. خوب دوستان نواری امروزه ما به انجام میرسه. همه تخدان نگهبانش در پناه الله باشین. شما فقط یک دستگیری برداره همه کسا در این اقیل نواره پرسیسه تکنه زنگوله کانال در بستانم که هر روزه ویدیو ما برای شما بره. همه تخدان نگهبانش در پناه الله باشین زنده باشین. عدوشی فقط در شما دستگیری